ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Инҷо тамошобинони азиз, ман шаҳри Душанбе рафта истодаам, через Казань, ба хотири он ки дар Оренбург аэропорт кор намекунад ва барои шумо ба пуррагӣ сафари худро навор кардам. Марҳамат, тамошо кунед. Онҳое ки то ҳол номнавис нестанд ба ширкати бонуфузи Атомӣ, марҳамат, номнавис шавед, бо мо ҳамкорӣ кунед. рӯз бахайр тамошобинони азиз, саломи гарму ҷӯшон аз ватани азизамон, аз пойтахтамон шаҳри Душанбе. имрӯз ман расида омадам ва айни замон дар ан ҳамин хона зиндагӣ дорам, дар хонаи холам. имрӯз мана пешвозгирӣ ва духтарои командамон баромадагӣ буд. Шаҳнозаҷон бо сардории Шаҳнозаҷон бо дастагулҳои зебо. беҳад хурсанд шудам духтаро ки рости гап дар пойтахт ман хеч табори зиёд надорам ва ҳамин хотир мана дастгирӣ кардам. ва ҳозир қати Шаҳноза шаҳр баромадем, магазин меравем, ягон чиз барои ифторӣ мегирем. баъдан наворҳои ҷолиба интизор бошед аз конференсия, аз вохӯрӣ. ана инҷо тамошобинон масҷиди Оғохон, беҳад масҷиди фасони зебои аҷоиб. духтаро дар рӯи экран рақамҳои телефонии духтарои командама мемонам барои ҳамкорӣ. онҳое ки ба ширкати Атомӣ номнавис шуданиянд, ба ана ҳамин рақамҳо нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ҳаминҷи шаб вай мешада, хушрӯ мешавад. ё Шаҳноза, шумо гид шавед манба. Парчам. Тамошобино, инҷа достопримечательности ватани азизамон аст. ана тамошобинон, барои онҳое ки дур аз ватан ҳастанд, наворҳои ман барои ана ҳамонҳо. Тамошобино, ҳозир қати холам ҳаминҷа маҷлис омадан холам. ман қатишон омадам, қати Шаҳноза. камтар гуфтам барои шумо навор мекунам. ина духтаро. дальше. аз наздик мекунем, Шаҳноза? ана тамошобинон, барои шумо аз наздик навор. шумо расмои профессионал намегиред? Ассалому алайкум. ҳозир мебинем. ина чӣ хел аҷоиб кардагӣ, ҳамаи шароитҳо ҳаст. ана тамошобинони азиз, ҳамаи наворҳо баҳри шумо, ин зебогия бинед, аҷоиб буд. влоги имрӯза танҳо ана ҳамин манзараи зебои пойтахтамона навор мекунам. танҳо ана ҳамин манзараҳои зебо мешавад.
Polis? Mobilya aydın kalmadı işte. Вся красота нашей необъятной Родины. اینجا عشان اومدیم دخترها. همین ساعت سفیدی من احساس کردم برکن. انا اینجا تماشابینان عزیز برای پیشوازی مهمانان رفته ایستاده‌ایم. аэропорт. مهمان‌ها از کره می‌بیایند. айни замон кушодашавии ширкати атомӣ дар арафаи кушодашавӣ дар тоҷикистони азизамон аст. ба ҳамин хотир онҳое ки номнавис нестанд ба ширкати бонуфус марҳамат биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. ана тамошобинои азиз, аэропорт омадем. ҳозир 20 дақиқа пас меҳмонон мебиёянд. пешвоз мегирем ва ҳамаша барои шумо навор мекунем. السلام علیکم. شویره چهار تا مارش Да, я это может не он относиться. Это же ему сказать. Здесь получаем. И эти люди, если мы списываем, вот эти люди даже
Фабистику давай нужно. ана инҷа барои гирифтани талияю шавҳараш омадем. Тамошобинон. духтарои азиз, ана ҳаминҷа вохӯрӣ бо талия ва шавҳари талия мегузарад. инҷо конференсия не просто вохӯрӣ, просто муошират мекунем, диалог мекунем. оҳиди кор, оҳиди кушодашавӣ дар ширкати атомӣ дар шаҳри Душанбе. ана ҳамин хел якдигар кати просто муошират мекунем. ҳозир ягон соат пас баргузор мегардад. Я-то такая же моя. Сервис очень хороший, гостиница вообще хороший сервис, сказали. Все там. Прям такой сервис первый раз.